Пешка бачаҳо 98 сола, объем моториш 2.4, газ, бензин, ҳуҷҷатҳо ҳамаи асола. Рангаш кабучай. Расход чанд та шидесай ба газ? 80 та. 80 та ба газ мегардӣ, мега 231 ҳазор пробег. Обогрев сидений, кондитсионер ҳастай, қоидаи кор мекунад. 4 электро коробка автоматай, люк дорад. Чанд сум? 70 ҳазор бо муомила мекунад. Номеро чандай? 904 02 02 27. Алиши неста? Ходовой моторш соза, ходовой мотор соз, элегант. Чор балон дар ҳолати миёна. Опел бачаҳо Астра 8 2008 солай. Объем моторш 1.8. 1.8 газ, бензин, ҳуҷҷат дора мошин. Балонаш. Ходовой мотори мошин сӯза 7 литр аз худай мега. Мошин алиш намешава. 4 электро. 130 ҳазор пробег, борт компютер, кондитсионер дора, коробка автомата, люк надора. Чанд сум ака? 50 ҳазор нархш бачаҳо, бо савдо меша. Номеро чанд ака? 911 22 21 78. BMW тройка бачаҳо 2000 сола, объем моториш 1.8, газ, бензин, ҳуҷҷат дора, 1 сола, ходовой мотор созай, 4 балониш навай, салон хайлатай. Се ҳазор пробег, кондитсионер дора, кор мекунад, ду электро коробка, механикай, люкам ҳаста. Чанд сум амак? 42 ҳазор бо савдо меша. Номеро чандай? 900 43 33 43. Чандта расход шудеста дар шаҳр ака? Трассада 85 80 та мегардӣ мега. Ба газ. Хешбек бачаҳо металлика 97 солаш, объемаш 1.6, газу бензин, ҳуҷҷатҳои 1 сола. 4 балонаш навай бачаҳо. 10 та расход. Ходовой мотор соза, 4 дараш простоя, 189 ҳазор пробег дора, кондитсионер дора, кор намекунад. Телевизор дошта, коробка механика, люк надора. Чанд сум ама? 30 ҳазорш мега, бо савдо мекунад. Номеро чанда? 907 48 48 98. Алиши неста? Алиши нест. Опел седан бачо 96 солаш. Объем 1,6. Ҳолати балонош 4 диски рамашка. Газу бензина ҳуҷҷатҳои асола бачо. Д электропакет 125 000 пробег дора, коробка автоматай, кондиционер надора, люкам надора. Чанд сум ака? Сумаш 40 000 ай нархиш бо савдо меша. Як шаши простой ай. Номеро чанд ака? 900 15 15 33. 15 15 33. Алиши нест, не? Не, не. 15 аст, намекунӣ 63 дига шама. Канҷа мошина? Як бача. Пахтама? Не, не, не. Даҳ ҳазору дуюм сол Астраҷи бачо, як шаши инжекторай. Газ бензина, гази еврочора, ҳуҷҷатҳоам асола. Хадаво моториш соз ая? Хадаво мотор соз. Хадавоиш тупай мега акам. Чи, расход чанд та шидеста? Расход газ газ 80 80 85 та ди электропакет дора. Чи 246 000 пробег, мултирул, коробка механик, кондиционер ҳастай. Кор мекуна, люк дора. Чанд сум? 45 000 нархш бачо. Номеро тамоме гуфти ака? 903 09 09 17. Алиш намеш. Ягон мошин харид бо алиш ҳам мешавад. Лабовои пеш кан хайна. Ҷағ омада. Балонош дар ҳолати мева. Наваду нӯҳум сол Зафира бачо, авио моториш гашти 16. Газу бензин ҳуҷҷат надора мошин, гучидагиай. 90 мегарда мошин ба газ. 10 дақиқа. Хадавои моториш созай. Алиш намеша ака? Ягон мошин хати. 4 электро караван Астраҷи хати алиш. Мултирулай пробегш 395 000 пробег дора, қариб 400 000. Кондиционер дора, коробка механикай, люк надора. Чанд сум акайра мегӣ элегант? 38 000 охириш бачо. Пусудаги надорам. Номеро тагав зак. 918 73 25 24. Ав караван боша алиш мешина. Астраҷи. Рангиш сиёҳ ай. Бачаҳое ки Зафира писнавдем. Хеле сайёфтем. Масла намехӯрам. Мотор нав кардагӣ. Дайвон Экси бачо, 96 сол шай. Объем 1,6 газу бензин. Ҳуҷҷат дора гуфти ака? Чанд ха? То декабра ҳуҷҷат, балонош навай. Чанд та расход шудест ака? О. 110 та 120 та 10 литр газ хай 4 электро. Кондиционер дора, мега устода нишон додан дар курай бачо. Коробка механикай 305 000 пробег. 25 000 бо савдо меша. Номеро чанд ай? Телефон 908 210 41. Алиши нест? Не, не. Алиш намеша мошин.